ин сагҳои овчаркаи олмонӣ тақрибан 20 соли ахир рӯзгори пиру кампири 70-солаи сокини шаҳри Душанберо пеш мебаранд. Светлана ва Юрий Колосовскийҳо ки ҳар кадом танҳо 240 сомонӣ нафақа мегиранд. пас аз бознишастагӣ тарбияту наслгирии сагҳо ба манбаи даромадашон табдил шуд. Я раньше держала и немецкий дог у меня был. қаблан ман сагҳои навъи доги олмонӣ парвариш мекардам. қаблан талабот ба ин насли сагҳои олмонӣ зиёд буд. ҳозир фаҳмиши мардум дигар шудааст ва мардум намедонанд доги олмонӣ чӣ аст. баъдан ман навъи саги алабаевро барои тарбият гирифта будам. аз қазоқистон оварда буданд. сагҳои боахлақ буданд. ба ҳар саг бояд ба таври хос муносибат кард. тавре мегӯянд бо қалб ва муҳаббат. баъдан сагҳо низ ба то бо ҳамин шева ҷавоб медиҳанд. Потом и они тебе этим ответят, собаки, понимаете? Ну-ка, иди сюда! Вон! Светлана маъмулан сагҳои модинаро парвариш мекунад. ҳар саги модина тақрибан дар як сол 2 дафъа насл меорад. кӯчукҳоро тақрибан то 1 моҳагӣ парвариш мекунанд ва баъдан бо арзиши то 2500 сомонӣ мефурӯшанд. шумораи хоҳишмандони сагҳои овчаркаи олмонӣ Светлана хеле зиёд аст. Это самые преданные. ин сагҳо сарсупурдатарин ҳастанд. назар ба одамон бо сагҳо хубтар забон меёбам. бубинед одамон чаро ин қадар бадрафтору дағал шудаанд, вале саг ҳеҷ гоҳ туро намефурӯшад. саг дӯсти нахустини инсон аст. Самый первый друг. Светлана қиссаҳои зиёде аз вафодории сагҳояш дорад. вафодорӣ ва садоқати онҳоро замони ҷанги шаҳрвандии Тоҷикистон бештар эҳсос кардааст. Ну, у меня было тоже тогда 4 собаки. он замон ман 4 саг доштам. ягон ҷинояткор наметавонист ба манзили ман дарояд. дари манзили ман ҳамеша боз буд. чун дар даст силоҳ ба назди дарвозаи ман меомаданд, аз тарс намедаромаданд. ман мегуфтам чаро шумо бо силоҳ дари хонаи ман меоед. сагҳои ман нафарони силоҳ ба дастро дӯст намедоранд. ман одат накардам ки ба хонаи ман бо силоҳ дароянд. бе силоҳ биёед, чой нӯшед. Выкла, чтоб ко мне с оружием. Заходите, чай попейте. таърихи дӯстии саг бо инсон тибқи маълумотҳои бостоншиносон ба 10-15 ҳазор соли пеш мерасад. саг аз насли гургҳои бостонӣ гуфта мешавад ки дар натиҷаи дарёфти пасмондаи ғизоҳои инсонҳо атрофи кулбаву бошишгоҳҳо ба инсон унс мегирад ва шаклашон низ дар тӯли таърих тағйир меёбад. дар ҷаҳон ҳудуди 200 зоти сагҳои мухталиф мавҷуд аст ки хурдтарини онҳо 15 сантиметр ва бузургтаринаш 1,5 метр қад доранд. вазифаи саг аз посбониву нигоҳбинии чорво то имрӯз ба гунаҳои мухталиф афзудааст.